ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводирони канали Libos TV. Имрӯз дар бозори Корвон Сити Аниқтараш инҷа барои арӯсо хонадора каси духтаракое ки мехоҳанд дар рӯзи арӯсишон либосои нағзи зура бар кунанд, метавонанд ки ба толори арӯсии зарина дар тамос шаванд. ман номерои телефона дар поён мемонам. касе ки мехоҳад ки ҳанамхел чизои нағза соҳиб шавад дар рӯзи арӯсиш дар бар кунад, марҳамат занг мезанед. мо шумода ҳамаи амира ҳозир якта барои нархҳошон, барои чизошон шумода маълумот медиҳед. Ассалому алайкум апа, шумо дар бораи ҳамиё маълумот бидед ки ё чандиян, нархҳошон чанд сумияй, барои иҷораи якрӯза гирифтан чанд сум ва бояд чӣ залог монанд барои амира соҳиб шидан барои тӯи арӯсишон? Ассалому алайкум. мо киртаҳои арӯсии худро ба иҷора метиҳем. нархҳои ҳар хел дорем. киртаҳои мо ай Туркия, аз Ташкент, хаб пешвақт аз Украина буд, ай сабабе ки ҷангҳо аст, Украина ҳозир камчин аст мода. киртаҳое ки мисол ай Туркиян инай бо абай каш, метавонанд занҳое ки бо абай пӯшанд, метавонанд ки бе абай пӯшанд. И нархаш 5000. бо метавонем ки скидка кунем. шарт шароити арӯса дида. касе ки айноми канали Libos TV гап мезана бо скидка дорад? бо скидка дорад. бо дардаронаш бо скидка ҳаст. бо дардарони ё мо фаранҷин, либосҳои чойгаштак, либосҳои хӯрем, дардарони инҳо бо мисол падарка дорем. Салом алейкум. ана ин куртаи мо, куртаи Туркия, нархаш 3000 сомон. 3000 сомон. бо худаш корона, диадема, ана фаранҷин, бо либосое ки дар дарунаш прокат бо ройгон дорем. барое ки ҳами чизи 3000 прокат бигиранд чӣ бояд клиент биёра? шумода чанд сум бута барои пешпардохт кардан мо залог мегирем. чанде ки ба миқдори 400 500 киртае ки дар мисол нархи 3000 сомон мегиранд, 500 сомон залоги худро меёранд. агар залог мисол пул ҳам набошад, мисол кило мешавад. баъд рӯзи тӯй ки мо арӯса нағз тайёр мекунем, ҷамъбасти пулҳоро мегирем. салом алейкум. нархи ҳамира гап занем чандиян ё? нархи киртаи мо номи и тридешка мебошад. гулча ба забони тоҷикӣ мо гулча. нархи ин мисол либосе ки оли ба там пӯшидагӣ нест, нав, инро мо дар 3000 сомон метиҳем. агар пӯшидагиш бошад то 1000 сомон. то 1000 сомон. бо чӣ донед масалан ана ин беҳад маъқул шид. ана ин номаш чи апа? ида чӣ хел дароем? иҷода рости гап ҳайрон мешавад чӣ ба ки иҷода як 200та айна шумо бибинед, як 200та зиёд фатаҳои тайёр барои арӯсо. марама дар бораи ҳамин гап занем, камтарак пештар гирем. дар бораи ҳамин гап занем. ин киртаи мо номаш киртаи хаяка ба забони узбекҳо меган миллион. миллион миллион. дар даруни миллион намуд сангу мурачаҳо аст. дар дарунаш кори дастӣ ручной меган. зиши нархи киртаи мо 5000 сомон. 5000 сомон. пӯшидагӣ и мисол 2000 сомон. нархи фурӯшиш 5000. 5000 сомон прокаташ. прокаташ а? 5000. пӯшидагӣ ки як бор ба тан кардаган нархаш 2000 3000. ва агар ки ягон таиш ки 3 бор пӯшидагӣ бошад 500 сомон. 500 ҳар як сомон. нарх дорем. дар бораи шумо маълумот гирифтем. ана иҷода бо як тай дига фата ҳаста. амира шумо гап занед чанд пулин? ин киртаи мо нархаш 3000 сомон. 3000 сомон. ина марамат бигирем. чӣ хел фато нигиншон беҳад бисёрай. нигинашон беҳад бисёрай. апа ана дар бораи бо кадом шастай апа ҷон? инаи и чандай? инаи нархи киртаи мо 2000 сомон. иҷораш а? иҷораш 2000 сомон. иҷораш 2000 сомон. мо дар даруни куртобу куртои фурӯшӣ дорем. куртои фурӯшитон чандиян? куртои фурӯшӣ нав. чӣ хеле ки раиса гап задан, и толори арӯсӣ зарин ном дора дар бинои Корвон Сити. вақте ки Корвон Сити мехаҳед, иҷа телефонҳо ҳастанд поёнда, мо шуморо дар бораи ҷошон гап мезанем. номерҳо ҳастанд, шумо занг мезанед. ҳаминҷо омада ай 1000 сум сар мешавад прокат.
прокат 6000 сум сар мешад то 5000 доранд. Инҷа беҳад бисёрай вибр бисёрай чихеле ки дидестен. вақте ки меоен шумо вибри маъқултона меоен ҳамон чизе ки шумо мехоҳен раиса шумо да дастрас карда метавонад. ҳамаи намудаш ҳаст. чӣ намуде ки шумо мехоҳен иҷода ҳаст. баъд дуюм чизе ки иҷода ҳаст макияж аст. дар бораи макияж гап занед духтара. макияжои шумо чанд сумиян апа ай чанд сум сар мешавад то чанд сума макияжотон? макияжое ки арӯсора мекунед ай чанд? ай 1000 сум то 1500. ана ин духтарак макияж мекунад. макияжошон то макияжои профессионални ҳаст бо 500 сумашам ҳастан. ай 500 сум то 1500 макияж мекунанд дар ҳамин ҷода. дар даруни курта падарка. дар даруни курта падарка. яъне ки вақте куртара мегира макияж бесплатно мешавад. на дар борааш ина чӣ кардан шумо да гап задан макияжашон на он тарафа ина оинашон мебинед шумо ҳамин ҷа ҷошда шумо мепӯшен макияжам мегирен рост мерен закс кардан барои туитон наш тайёр мекунам барои хонаи бахт ана тайёр мекунам. духтарак мега касе ки хай канал да обуна нест обуна шава. касе ки савол дорад бифаҳмад. касе ки курта мехарад иҷода куртаошон сар мешидай ами фатои фурӯшӣ ай 2000 то 5000 фурӯш дам бидаст. ҳам фурӯш ҳам прокат метавонед ки шумо дигар бепарво омада заказ мекунед чизе мекунед. ма номеро ҳастан ина марҳамат агар инҷа бито барои ки ҷа дигар раҳ нестай барои сиёмка кардан чӣ ба ки ҷа вибр беҳад бисёрай. шумо фақат метавонед ки занг бизанед. толори арӯсии Зарина дар хизмати шумоай. доим 24 соат метавонед ки тамос бигирен. чистона дастабад мекунанд дар коша пештон мебаранд. не ки агар шумо биёен иҷа омадантон нағзтарае ки макияж мегирен мерен. боқи сарбаланда обод бошен. касе ки дар канал подписатсия кардаги нест подписатсия кунад. касе ки подписатсия кардагиай марҳамат занг занад. боқи сарбаланда обод бошед. худоҳофиз.